Алейкум, бародарам. Як минут видеоро нагзаронед, то охириша тамошо кунед. Як гаптон мегум, видеоро нигоҳ кунед. Салом алейкум, дӯстони азиз. Темаи Абдурозиқ. Mana shu Abduroziq degan братишка o'zini noldan olib chiqqan baron degan. Дидесен, ака, узбакҳо ҳам сар карда. Ба якумш мегум, ки инами кунтеда биги видео. Слушай меня, это видео видишь, конкретный в рек выходит, увидишь, удали по-братски. Это мы, таджики, мы сами разберемся, тебя это не касается вообще. Я тебе первый и последний раз говорю этого. Видишь этого видео, себя видишь, да, удали, по-братски удали, а то тебя пизда будет конкретно. Бародарои аҳли сом, ман шуморо мегум як гап. Иҷада байни Абдурозиқ, байни акай Баронда шидаги гапа мо ягон тамон намедонем. Медроем, халқи хидмора ку пас задаестем, инами даттаво пас задаестем, ки дигар миллатҳо медроянд, тамошо мекунанд ку механда. Мисоли гап, Доғистон, Чечен, дигар дигар миллатҳо мебинанд, механда ай холи шумора. Валлоҳи қасам, накунени тари ай ҷое ки падешка кунен, медроем, пас мезанем. Халқи тоҷики мо дастгирӣ дамсозай, лекин ку пасзанида ку ай ҳама миллат мегзаронад. Валлоҳи қасам, накунем, бародаро. Ин чизоро бинем, полный ҳама халқ дидеса, э, даже узбакҳо гап зада биромадеса. Изо намекашен шумо, э, бас кинем, ба худо қасам.